ба хотире ки ӯро депорт накунанд дар раҳ рӯғамаш натиҳанд студентский билета нишон метиҳад. 8 декабрда буд мешавад. Документома гум карда прямой эфир кардем гузарондем. Видеош дар канал ҳастай. Бидурем видеоша тамошо кунем. Ширкати Шифофармо барои шумо дорӯҳои безарар ва фоидаоварро тавсия медиҳад. Миноксидил барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, эпимедиумная паста барои зиёд кардани қувваи мард, инчунин дорӯҳо барои сангу намаки гурдаро нест кардан ва дорӯҳо барои фарбеҳ ё хароб кардан ва инчунин дорӯҳо барои нест кардани простатит. ҳатман аз номи канали мо муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. рақамҳо дар рӯи экран. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей, барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, видеоро то охирша тамошо кунед. Оид як масъалае суҳбат мекунам ки бисёр савол медоден. Бисёре аз тамошобинони канали мо савол пешниҳод мекарданд ки оё дар Федератсияи Россия студентский билет тайёр карда гаштан мумкин ҳаст ё ки не. Дар ҳамин мавзӯъ ма камтар маълумот дастрас кардагиам, ҳаматонда мефаҳмонам. Ман шумода як мисол меорам. Касое ки бо нияти хондан ба Россия намераванд, мераванд ба нияти кор кардан. Дар байн ҳуҷҷатҳошон проблема мешавад, патенташ ё ки регистратсияш, ва дар ҳол мегирад студентский билет тайёр мекунад ва худаш дар ҳеҷ куҷо намехонад. Ба хотире ки ӯро депорт накунанд, дар раҳ рӯғамаш натиҳанд студентский билета нишон метиҳад, гӯё ки вай студентай. Аллакай и кирдор худаш кори ғайриқонунӣ мебошад. Фаҳмотар бифаҳмонам ба шумо, праваи русира фалшиви тайёр мекунед шумо дар Федератсияи Россия. Дар ҳамун права печат задагиен шумо. Вақте ки шуморо дастгир мекунанд, баъза данира проверка мекунанд ки праваи шумо дар база нест, лекин печати давлат ҳастай. дар ин ҳолат шуморо метавонанд ки мутобиқи қонунгузории Федератсияи Россия уголовный кодекс ба ҷавобгарӣ бикашанд ва ҳамун касе ки ҳуҷҷата тайёр мекунанд нисбати ӯрам парванда оғоз кунанд. Мақсади гапи маро фикр мекунам хуб фаҳмидем. Дар ҳолате ки шумо дар ҳеҷ куҷо намехонед, дар ҳолате ки барои дуруст кардани документотон шумо просто студентский билет мегиред, лекин баъза данира проверка кунанд шумо дар ягон донишгоҳ таҳсил намекунед, аллакай худтон фикр кунед ки қонун вайрон кардастен. Ва дар ҳолате ки агар шумо дар Россия бихонед, мабодо студентский билетона гум кунед ва касое ки студентский билет тайёр карда метавонанд муроҷиатшон кунед, ин ягон ҷои проблемаш нестай. Лекин дар ҳолате ки барои хотири депорт нашиданатон, барои хотири вайрон будани ҳуҷҷатотон ҳамун чиза шумо фалшиви мегиред, мегарден, бадонед ки ба худтона як рӯз на як рӯз проблема мекунед. Ба ҳамин хотир ин чиза ба ягон таи шумо тавсия наметиҳам ва дасткашӣ кунед ай кор. Тамошобинони азиз, мегзарам ба қисми хондани комментарияҳо. Видеоро то охирша тамошо кунед. Ҷумаев нависонда: Ассалому алайкум акай Сорбон, як савол доштам, ҷавоб медодем. Пешакӣ раҳмат. Аз шаҳри Русия ба Тоҷикистон мошин қатӣ равем. Меша дар Тоҷикистон чанд моҳ гардӣ мешавад? Бале, бо тариқи роҳ метавонед ки автомобил қатӣ биёен, иҷозат ҳастай, сарҳадҳо кушода шудагӣ ҳастанд. Ва дар ҳолате ки ворид мешен, шумо иҷозатномаи як моҳа мегиред. Аз як моҳ ки бо бисёртар истоданӣ бошен, бо айсари нав я бор медроӣ, меброен тамом, ё ки ҳам ҳуҷҷата продлит мекунед. Нозимов нависонда: Ассалому алайкум ака, ман 17 солаам, регистратсияма продлит кардам. 8 декабрда буд мешавад, документома гум кардам, мешавад возвращение гирам, ба 20 декабра бирам, чон мекунам? Бале, дар шаҳри Москва агар қарор дошта бошӣ, ба сафоратхона муроҷиат кунед. Дар дигар шаҳр агар қарор дошта бошӣ, ба коркунои консулгарии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Россия муроҷиат мекунӣ, ҳуҷҷат ба тайёр карда метиҳанд. Метро нависонда: Ассалому алайкум ака, дар бораи регистратсия гап мезадем. Тамом шава, айнав мешава, продлит мешава агар тамом шуда бошад. Дар ҳолате ки регистратсияи шумо срокаш буд шиданияй, як моҳ пешакӣ ё ки 20 рӯз пешакӣ ё 15 рӯз пешакӣ метавонед бирен муроҷиат кунед барои продлит кардан. Чунки вақте ки шумо барои регистратсия меспорем паспортона, дар муддати 10-15 шабона рӯз тайёр мешавад. Вадалей нависонда: Салом алейкум бачаи оча, мо як группаи тоҷико, ҳамаи документомон Москваан. 100% ки мо дар Московский област кор мекунем. Моро агар қапан, метавонанд депорт кунанд. Хоб гӯш ки бародари азиз, қонунгузории Федератсияи Россия муқаррар кардагист ки шаҳрванди хориҷӣ дар ҳар куҷое ки қарор дора, кору фаъолият мекунад, бояд аз ҳамунҷа ҳам регистратсияш боша ва ҳам патенташ боша. Акнун худат метавонӣ хулосата бирорӣ.
қиссаҳои ибратнок нависондаед. Салом, сози хуби ака ба пеш. Ҳамин армия чанд фоиз шидаед? Чӣ ба ноҳияҳое ки буд шида бошанд бурдан мумкин аст? Сокинони ноҳияе ки планшон буд када бошанд, яъне плани ҷойҳое ки буд шидагиай метавонанд барои ҷойҳое ки планшон буд шидагӣ нест сафарбаршон кунанд, чунки дар баъзе аз ҷойҳо норасоии солдатҳо ба чашм мерасад ва ҳозирашда мумкин 75 ё 80% шидагӣ бошад. Тақрибан 3 ё 4 рӯз пеш 72% буд. Комилҷон Нозимов нависондаед. Абачай усол комент кардесам, дастгирид мекунем, ҷавоб наметибо. Мардами хуб 20 комент шид, як саволат ҷавоб бите. 17 солаем. Дар ин бора ман аллакай ҷавоб додам. Бародари азиз, узри зиёд барои дер ҷавоб додан. Комментарията дар боло хонда будам. Медведова нависондаед. Ҳаму конкурсит каяй мо билет харидем ай шумо. Баъд ҷавоб монте. Каяй бозид? Бозимон рӯзи 6 ноябр ба вақти соати Тоҷикистон соати 13:00 прямой эфир кардем гузарондем. Пеш ай бозӣ тақрибан як ҳафта ма дар канал эълон кардам. Рӯзи бозира, соати бозира, ҳамаша. Касое ки тамошо накардиян, ин проблемаи ман нестай. Бахшиши зиёд, гапҳои безеб нанависонед. Видеош дар канал ҳастай. Бидурен видеоша тамошо кунед. Фирдавс нависонда. Ассалому алайкум, ака ма гражданин нестам. Метавонам кредит гирам аз Русия? Ҷавоб де. Бале, то ҳатто дар муддати 5-10 дақиқа ҳамун 10,000 рубл метавонӣ ки кредит бигирӣ. Вале пули калонтар боша ба ҳамун банкҳо рафта муроҷиат мекунӣ, метиҳанд. Раҷабов нависонда. Ассалому алайкум, ман дар ҳамиҷа хона харам, паспорт гирифта метавонам. Дар Федератсияи Россия мошин харидан ё хона харидан барои гирифтани шаҳрвандӣ ба шумо ягон плюс намеёрад. Юнусзода Аҳмад нависонда. Ассалому алайкум, акаҷон, оиди ҷидошавӣ ва оиди алимент камтарак мефаҳмондӣ. Занам ҳомиладора, ҷидо шиданиям намемонанд. Чӣ кор кунам? Дар ҷонам задаи ҳамин зиндагӣ. Оиди бекор кардани акди никоҳ. Қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон кодекси оила муқаррар кардагӣ ҳаст ки дар ҳолате агар зан ҳомиладор боша акди никоҳ бекор карда намешавад. Ё дар ҳолате ки шумо барои бекор кардани акди никоҳ муроҷиат мекунед, ба шумо муҳлати оштишавӣ метиҳанд аз 3 моҳ то 6 моҳа. Ва дар ҳолате ки агар акди никоҳ ҳам бекор шуд, зана дар ҳолати ҳомиладориш бояд ки шавҳараш нигоҳубин кунад ва то муддати 3 солагии кӯдака. Баъдан вақте ки кӯдак 3 сола мешавад, алимент пули муқаррар мекунанд ва аз ҷониби падар ба фарзанд алимент ситонида мешавад. Карим нависонда. Ассалому алайкум. Як хона як кас дар хизмати ҳарбӣ бошад, дигариша бурда метавонанд 1000 Аҳмад акаи Сорбон. Дар ҳолате ки дар оила зиёда аз 2 та писар бошад, бале, агар ки 3-4 та бошанд. Вале дар ҳолате ки 2 писар бошанд, тамом то баргаштани якумгиша, дуюмгиша ба хизмат даъват намекунанд. Тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаро ҷамъбаст мекунем. То барномаҳои дигар. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.